Ассалому алейкум духтарако. Ҳама каса созен хубен, саломатиҳои ҳама хубай духтаро. Бозам як грандиозни аксияи дигар духтаро да ҳамин ипеко мегем аксия сартем. Агар шумо розӣ бошед 550 сомон ба духтарако срочно 500 сомон аксия танҳо ва танҳо да 12 рӯз дер давом мекунад. Ина бинен духтаро хушрӯгушона купра ипекои оригинали гуфтиве гапо борои Туркия. Ина бинен ҳама глои ипек аҷоибот хушрӯ. Ина духтарои хушрӯ каседа дар кораи марҳамат 500 сомон бо арзон мекунем. Харидории конкрет нида обтовикода бо арзон мекунем. Дона харида хай нарха фаҳмиден духтаро. И хушрӯ гира бинен духтаро хе ба таърифа ҳастана глои зинда дорад. Аҷоибот хушрӯ. Ай ин қасвет дорад духтаро нигоҳ кунед. Светош ҳамаш хушрӯ акан. 5-6 расветкае хулоса. Духтарои хушрӯ ёшам бибинен. Ё 600 сомон буд, ҳозир 500 сомон шуда. Ира бинен духтаро. Глошунда гап неста. Ина духтаракои хушрӯ. Мама. Нишабне вапша шикарни бадай духтаро. Ма хидмаи ҳамин имина гирифтагим маъқул шудаги шумо ҳам гирем бовар дорам маъқул меша. Ира бинен духтаро дардарин санг тарзаги ҳамаям глони калон шуда сангда ғучидагиай. Не дем свечай. Чунай гуфтем аксия танҳо ва танҳо да 12 рӯз мешавад духтаро. Мана не охирон свечам нишонтим. Вапша шикарни. Бо чи да уҷаста гон чи дига? Бедай чи дига. Ина духтаракои хушрӯ иглора бине охе ба таърифа ҳастанда аҷоиботан сер сангак 500 сомон бо харидори аниқ арзон мешавад. Нархи донара гуфтем обтои харо WhatsApp да нависен чақ мекунем. И свет ҳами буда айр кадема. Ин я светига оранжевый монда буда оранжевый зарду хизард мана. Хакитсе барои модаро ҳам қасвети хушрӯай духтаро. Ҳо ира кадем. Тамом. На духтаро аксия имрӯзаи мо 500 сомона ипеко.